имрӯзҳо таътили тобистонаи хонандагон идома дорад ва дар ин муддат омӯзгорону сарварони муассисаҳо кӯшиш ба харҷ дода муассисаҳои таълимиро таъмир менамоянд. маъмурияти муассисаи таълимии рақами 86 шаҳри Турсунзода бо кумитаи падару модарон ҳамкорӣ зич карда 95% синфхона ва роҳраву долонҳоро аз таъмир бароварданд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 86 шаҳри Турсунзода 1525 нафар хонандагон дар ду баст таҳсил менамоянд ки ба онҳо 72 нафар омӯзгорони бо таҷриба дарс мегӯянд. таълиму тарбия дар муассисаи таълимии рақами 86 тибқи қонунҳои амалкунандаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон баро монда шудааст. дар бораи корҳои таъмиру барқарорсозӣ директори муассисаи таълимии рақами 86 Гулрухсор Турсунова чунин иттилоъ дод. ҳамасола дар таътили тобистона тамоми муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода бо дастгирию кӯмаки комитети падару модарон муассисаҳои таълимиро аз таъмир мебароранд ва ба соли хониши нав омода мекунанд. мо низ чун анъана дар соли ҷорӣ бо кӯмаки комитети падару модарон дастгирии тамоми падару модароне ки фарзандонашон дар муассисаи мо таҳсил мегиранд муассисаи худамонро аз таъмири ҷорӣ бароварда истодаем. айни замон аз 35 синфхонаи таълимие ки барои таъмир ниёз доштанд 33 синфхона ба пуррагӣ аз таъмир бароварда шудааст. таъмири ду синфхона идома дорад. роҳравҳо бинои муассиса аз таъмири ҷорӣ бароварда мешаванд. ҳамзамон бояд қайд кунам ки муассисаи мазкур маъмурияти муассисаи мазкур бо комитети падару модарон бисёр як ҳамкории зич доранд ва аз фурсати муносиб истифода бурда ба тамоми падару модароне ки фарзандонашон дар муассисаи мо таҳсил мегиранд арзи сипос менамоям ки ҳамасола аз тарафи онҳо муассисаи мо дастгирӣ меёбад, таъмир карда мешавад, бисёр кӯмакҳои худро ба муассиса мерасонанд. бояд гуфт ки се синфхонаи ошёнаи сеюми муассисаи таълимии рақами 86 ки ҳангоми боришот оби барфу борон вориди синфхонаҳо мегашт таъмир карда мешавад ва боми бино аллакай аз тарафи кумитаи падару модарон шифрпӯш карда шуд, гуфт ҳини суҳбат сарвари муассисаи таълимӣ Гулрухсор Турсунова. ва имсол низ бо роҳбарии раиси кумитаи падару модарони муассиса Бобоев Фирдавс ва ҷонишинашон Абдурахимова Зарина як қатор падару модарон тасмим гирифтанд ки барои кӯмаки ҷории муассиса саҳмгузор бошанд ва ҳамзамон қайд кардан мехоҳам ки дар давоми соли таҳсили 2017-18 аз тарафи комитети падару модарон се ошёна тиризаҳои се ошёнаи роҳравҳои муассиса пардапӯш карда шуд ва инчунин се синфхонае ки тӯли чанд сол мечакид ва барои истифодабарӣ ба ҷараёни таълим таъсири манфӣ мерасонд болопӯш карда шуд, шифрпӯш гардид се синфхона ва ана ҳамин синфхонаҳо барои соли таҳсили 2018-19 аз таъмир бароварда шуда барои истифода пешниҳод карда мешавад. фикр мекунам ки тамоми маъмурияти муассиса комитети падару модарон омӯзгорони муассиса тайёр ҳастанд омода ҳастанд ки то оғоз гардидани соли таҳсил муассисаро ба пуррагӣ барои қабули хонандагон ба соли таҳсили нав омода месозанд. роҳраву долонҳои муассисаи мазкур таъмир шуда дар ин ҷо ба 150 гулдонҳо гулҳои ороишии гуногун парвариш карда мешавад. илова бар ин гӯшаи либосҳои тавсиявӣ низ омода мебошад ки ин гӯшаҳо аз ҳар ҷиҳат барои тарбияи насли наврас манфиатбахш арзёбӣ мегардад. маъмурияти муассиса ҷаҳд доранд то ки хонандагон аз илму дониши муосир бархурдор бошанд. воқеан ҳам соҳаи маориф яке аз соҳаҳои сарнависсози ҷомеа маҳсуб меёбад ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ пайваста барои фароҳам овардани шароити хуби таҳсил дар макотиби кишвар чораҳои зарурӣ меандешад то ки насли наврас аз илму дониши муосир бархурдор гашта дар оянда ба халқу миллати хеш хизматҳои шоиста намоянд ва парчамбардори ватани маҳбуби худ бошанд.